Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчананд мошинои нав ба навор гирифтем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Дӯстони азиз, агар шумо дар махалли мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамат шумо метавонед сурат маълумотча дар рақамҳои WhatsApp экранда рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Мақсад мошини фурӯш дорем, хона, замина, квартира, чизе ки барои фурӯхтан бошад, барои реклама кардан дар WhatsApp рӯй кунед, мо рекламада мегузорем. Ва дар имза чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Дӯстони азиз, ҳастай Opel хэтчбек бо нархи арзон срочно, ҳастай Lexus 570 бачо срочно бо нархи арзон, ҳастай Opel Astra, Opel Sedan, Opel Caravan простой, Mercedes Sechka, дӯстони азиз, Opel Zafira, Opel Vectra A, тангени фурӯшӣ, ҳастай Volga фурӯшӣ бачо, масаки Volga фурӯшӣ як даст гаштагӣ, ҳастай Opel Duty ваз 2107, Daiwo Nexi ва дигар нам маркаҳои мошин мо ба навор гирифтем ки ба пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Дӯстони азиз, курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 127 сомонӣ. Аз шумо хоҳиш ки лайкҳо разанед ва дӯстони азиз навор дар рафиқотон пайдаш кунед. Мегзарем ба навори имрӯза марамат рафтем. Ассалому алайкум дӯстони азиз, намарамат Opel хэтчбеки тозаки бевари. Дӯстони азиз, мошинча срочно фурӯшӣ аст, бовар ки нархи арзон кати. Дӯстони азиз, мошин 97 сола, лекин дар техпаст 96 бачо гузаштагӣ аст. Мошин кондитсионер бачо, люкдор, электропакет. Бо чи дӯстони азиз, краскаш пачка, дискои рамашка, дӯстони азиз, ҳарчо шашкош, заводской ахча бе ягон вариант дӯстони азиз, 3 моҳи дига ҳуҷҷатам дорад. 29000 сомон бачо бо камтарак муомила мешавад. 29000 бовар ки нами сарсенера бовар ки 45 ҷам меган, 35 меган дӯстони азиз. Неки 29000 сомон бачо камтарак муомила мешавад. Мақсад ами пули ягон давенус, пули ягон ами бензинкӯша мегзарад. Мақсад одамо ки 23000 арзон мекунад, хубуш занг назад. Дӯстони азиз, десен абшифкош тозакай, электропакетош кор мекунад. Чихолошам бачо фасонакай. Мошин кондитсионер, торпедош бачо ягон кандаги мадаги нест, тозакай. У парашам электропакетошам кор мекунад. Бачо десен люк чихе тозакай, люк дорад. Дӯстони азиз, балони ахи пачкай, пешо 70%. ина дӯстони азиз, хэтчбекчай тозаки хушрак, номеракои 97 бачо туфа. Ин номери худам 3500 дӯстони азиз. Дӯстони азиз, ҳамира мо мақсад 35 40 намондем. медонед ки сайти бохтарафто мошинои арзон ай 29000 сомон бачо ами ягон сум айру инсоф мегзарад ки мошин ягон агар расход кунед агар мекунед агар барои худтон агар ягон ҷош махкул нашавад неки акира мақсад ба назар гиред ки мошинои соли 97 96 ам дӯстони азиз неки глани кузуфуш тоза ай 96 соли дӯстони азиз кузуфуш беварит ай мошин дар ноҳияи кушони шаҳри бохтар марамат срочно омада пеш бинед. ина марамат бачо Lexus 570 бо нархи арзон. Дӯстони азиз, мошини Европаи моторош 4 бачо солш 2011 дӯстони нархиш бовар ки нархи арзон. Оз бо ҳамаша мақсад гап мезанем, бо ҳамаша дӯстони азиз нишон метем, бо нархшам ахида мегем. Дӯстони азиз, мошин 570 Lexus Европаи 2011 мотор 4 кати бензин дӯстони азиз срочно фурӯшӣ. ина марамат тамошо кунем. Дӯстони азиз, мошин хай састенш идеални ай. Десе инҷаш камтарак кор дошта балонлош неки 80% ҳастай. Дӯстони азиз, бевисчкӯчой достфай, абшифкош тозакай, 4 электропакет дӯстони азиз, регулировка боковой, сидиниё башамаш лифтай, кожни салон дӯстони азиз, коробка автомат бачо, ай торпедош тозакай дӯстони дупара мултиро ҳай ямай функсияро обши дорад марамат. Дӯстони азиз, панорамача зак. дӯстони азиз, мошин беруна айсаш дига кор надорад. Танировка ҳуҷҷатош бачо сол накардаги ай масъала. Бухаямаша худтон мепурсем. ина мара бачо. Ами дикли параи пара камтараки масъал як камтарак чишон паридаги ай. Гамаш тоза. Дӯстони азиз, бескурчой доступ. ҳамаи навортошо мегӯяд кор мекунад. дӯстони азиз, ҷолиби нархи мошин бачо 250000 сомон астай, ҷои сунгириша мега сошон без савдо 250000 бачо Lexus 570 бачо 2011 мотор 4 кати. дӯстони азиз, ҳуҷҷатош кадаги аст, танировкашон намедонам. Обшо ҳар дошгу соҳибшон дорагу бо худтон маълумотча мепурсем. Мошин бачо дар шаҳри Бохтар аст 250000 сомон, ҷои сунгириш
оиди мошин чӣ саволе доред, чӣ маълумоте ки мехоҳем фаҳмидан, занг зани соҳибшон пурсед, марамад срочно. ина марамад бачо 30,000 сомон ваз 2107. Дӯстони азиз, мошин 2008 берунаву дурунаш неки дар техпаси 2005 гузаштагӣ ҳастай. Соҳибшон гуфт ки ҳамин хел мақсад ба тамошобинотон фаҳмонед. Неки мошин бачо кузуфаш ганда тоза ҳастай. бухтон омада пеш бинен. Мошинчада мегам мақсад ки 45 та ғайлаги ҳастай. дӯстони азиз, неки наша 30,000 сомон мондесиян. Неки состояниш зури бадай бачо. Краска, праска, мақсад дурун берун бачо ягон ҷош мақсад хали корпор аз ход надорад. ина марамад. Обшим хай 2005 бачо ҳам солшам хеле ҳисоб кунем. дӯстони азиз, моторш мега як ҳафти полисеска бачо, абшифпош тоза кай, нехали 4 та электропакет дошта, нехали скаменкош латаги хуш шурак бачо. Коробка механика, самбуфираш ҳам зури бадай мега соҳибшон. Мошинча мега як даст гаштагия. ина марамад дӯстони азиз, мошинча тоза кай. дӯстони азиз, бензини хоилаи мошин обшим ҳамаи чиз кор мекунад. нархи мошин 30,000 сомон мега соҳибшон. ҷои сумгиша дига арзон намешавад. мақсад ҷои сумгиш бачо 30,000 сомон срочния. дӯстони азиз, документош солона полни кадаги. ина марамад дӯстони азиз, як моҳ пеш мекадагим 2026 срочна 30,000 сомон. мошин дар шаҳри бухтар. ҷои сумгиш 30,000 сомон. мошин дар шаҳри бухтар аст. омада пеш бинем марамад срочна. ина марамад бачо 59,000 сомон Opel Astra бачо 2000 сол тамировкадор бачо, ҳуҷҷатдор ва консернш бачо ях. мошин кор кардасе заводиёна дӯстони азиз, бензин гада 2000 сол ай. ина марамад дӯстони азиз, мошинча тозаки хушрак срочна фурӯши ай. дӯстони азиз, балонш 80% ҳаст. мошин берва ягон ҷо кор наладисен. са кузуфи хечбикиш ай. абшифтпошам тозаки бачо, 4 та электропакет. дӯстони азиз, сиди салон мақсад ки чухолакҳои фасон мондаги ай. дӯстони азиз, консернчаш бовар кунед як кор кардеса. ина марамад, мошинча хушрӯаки баъзе чухолакҳои фасон мондаги ай. дӯстони азиз, балони ақичам 80% ҳаста. номеракошам хай фасона кар, мақсад 40-41. ина марамад, консернчаш як. дӯстони азиз, танировкаш 5 моҳи дига мондаги аст. ҳуҷҷатчам 5 моҳи дига ай. утилам дорад. мақсад ки документ учтош 5 моҳи дига мондаги ай. мошин бачо дар шаҳри бухтар ай. нархи мошин бачо 59,000 сомон. бо мошина бинага ай пеш бин, мақсад ки бо муомила савдои хуб дорад. 2000 сол ай бачо, мотори 1.6, мошинча хай соза, ягон хали расходам дора беруна. мошина бин бачо ай пеш бинин, хайдори ки марамад срочна. ина марамад бачо 10500 сомон. дӯстони азиз, квадроцикл срочна фурӯши бачо, состояниш неки зури бадай. ҳамира дӯстони азиз, агар ки ихтон будани ҳамин расискиёш, ин ҳамин моделош агар хе бигем қариб 20,000 сомон нархошон ҳам хали ай. неки ака 10500 сомон мондай срочна фурӯши. бом ягон сумша мегад мегзаред. дӯстони азиз, ҳолаташ беҳтарин бадай. мақсад ака сол шаки рост ям намедонам. мисол 10,000 он ака 11,000 мега. ина дӯстони азиз, мақсад 200 кубай мега. оз бой набуд тарзи оз бо рафшам нишонтон метавонем. дӯстони азиз, хай бине одамое ки мефаҳмем десен. дӯстони азиз, 200 кубай рафташ зури бадай. мақсад ино зака заводиёш мекунам, бо рафшам нишон метавонем. мақсад нарша 10500 сомон гуфтесиям, боз мақсад камтарга муомила мешавад, срочна фурӯши дида. агар касоне ки мухлиси ҳам хечишо бошанд, рост дига мегад қариб 20 та ғайлага мегад соҳибшон, ози я баробар нарша арзон мондесиям. я дӯстони азиз, боз хали фармарам дошта. обшин зур кашишаш 10500 сомон срочна фурӯши ай. дар шаҳри бухтар дӯстони азиз, классик. ина марамад бачо, Mercedes Benz C-Class сечка дӯстони азиз, элеганти тоза 95 сол бачо, мотори 1.8 бе расход дӯстони азиз. ина документошам дӯстони азиз, солона кадаги пра
утил дора бачо баланш 80%. Краскаш ягон ҷо кор надорад. Дӯстони азиз, элеганти тоза срочно фурӯшай мошин, тоза ка ягон чашка пашка рама пама. Дӯстони азиз, и хали варид хали чо надорад. Дӯстони азиз, мошин таҳдона мега соҳибшон бо дили пур омада ай пеш бинанд. Дӯстони азиз, мошин люк дорай, люку беҳтар электрония бахса ки болоу хали қад меша, болош хуй меша. Дӯстони азиз, электроника ва барошам дӯстони азиз, ба кавоишам айдрун регировка мешавад. Дӯстони азиз, чошам барошам мақсад мебелния. Ина марамат тамошо бо айду тон мегирам. Я дӯстони азиз тамошо кунем. Аки мошина рост дига ам хиял шакидан варда мамоика накадянша. Ягон ҷош беруна мошин кор надорад. Ина марамат. Срочно фурӯшай. Ягон ҷош кор надорад мошина. Дӯстони азиз, обшивкаош тозакай, дисен мебелим, дай боз айхчай. Чхолакои фасонак мондага дӯстони азиз, пачкай. 4 электропакет дӯстони азиз, самбуфчушам бачо зурай, дисен салончушам тозака тарпидаш агуриш кандаги нест. Дӯстони азиз, чихелектум люк дора бачо, люки электрония ба кнопка мақсад болоу хуй меша мақсад полни. Дӯстони азиз, мошина обши беруна ягон ҷо бачо кор надорад. Дӯстони азиз, нархи мошина мега 38 та мегем бо мақсад ки муомила савдои хуб мекунем, мега срочно фурӯшай. Нархи мошин 38 та бо муомила савдои хуб меша. Мошин бачо дар шаҳри Бухта ноҳия кушонанда қарор дорад. Мошина бачо омада ай пеш бинед, баъд хайдроки марамат срочно. ина марамат бачо 24000 сомон Opel Sedan. Дӯстони азиз, ина ин мошине ки шумо дидесен 18 сола як даст гаштага бачо. Мошини як дастае дӯстони азиз. 94 сола бачо 24000 сомон бо мақсад ки муомила савдои хуб дорад. Дӯстони азиз, то охири сола ҳуҷҷатам дорад. Дӯстони азиз, чашкош беваритай бо люкам дорад. Ай 2000 чанд мега 18 сола бачо дами як даст гаштага. Техпаспорт мега кора мега неки техпаспорт мега нав кадаги аст, не номерош мега нав гирифтаги аст. Мақсад ки техпаспорти ҳами солои нав гирифтаги ане ки мошин як дастае. Дӯстони азиз, кузовош тозаи бада бачо, бензини холӣ буд мега нами нав ба харид мегад газ мондем. Ай мошин мегад тоза мегад бензини холӣ буд. Обши кузовош мегад гарантия мошини тоза. Ина марамат тамошо кунед. Дӯстони азиз, ҳолати балонош пачка нав мондаги. Ина мара балони атошам пачка. Обшивкаош тоза кай бачо. Чхолакои айхидаш заводской. Дӯстони азиз, коробка механика тарпидош дӯстони тоза кай. Аки мошини як даста дӯстони азиз, салонш неки зури бад дай мақсад. Ина марамат. Дӯстони азиз, камбуди мошина фақат ки нами камтар лакш сӯхтаги. Дӯстони азиз, баъд лакш сӯхтаги ҳамин хай кор обшим. Дигар кор надора, мошин хай ҳуҷҷат дора бачо. Фақат ки лакош камтар сӯхтаги дора, лек кузовош тозаи бада. Ина марамат дӯстони азиз. Дӯстони азиз, 24000 сомони ҳастай, камтаре дигар мақсад ки муомила мешавад. Бисёри бад не. Одамое ки 3-4000 арзон мекунед, хубуш мега занг назанед. Мошин бачо 94 сол то охири сола ҳуҷҷат бачо, мошин як даста 24000 сомон аст, бо камтар муомила мешавад. Мошин бачо дар шаҳри Бухта дар рақамҳои пурда занг занед, маълумоту бора анеша хитон гиред срочно. ина марамат бачо 25000 сомони Opel Caravan. Дӯстони азиз, 97 солае. Мошинча идеал нест астина. Дӯстони азиз, десен охири март документаша кадагия, яъне ки солона дӯстони документ дорад. 25 таш мега бачо бо камтар дига муомила савдо меша, срочно фурӯшай. Ина марамат тамошо кунед. Дӯстони азиз, балонош пачка 90% ҳастай. Мошин беруна кор надорад, палирфак намекунед. ина марамат дӯстони обшивкаошам тоза кай фора бор мешӯен. Чхолакои фасонак мондага дӯстони азиз, мошин кондитсионер дора бачо, коробка механика тарпидош ягон ҷош кор надорад. десен ина марамат тоза кай. Дӯстони азиз, мошин беруна кор надорад. ина марамат бо ина хеле буксировкаам дошта бачо, свети вишнови. ина марамат дӯстони азиз, чашкош беваритае. ҳуҷҷатҳои солона дӯстони мошина ростига муоика накардиан, ҳамхи хаймо навор кардесем. дӯстони азиз, чихелектум нархи мошини 25 та бо мақсад ки муомила савдои хуб дора. мошин бошад дар шаҳри Бухта то охири сола баъд, то охири сола не, моҳи марта ахирш кадаги аст. обши то 2027 марта ҳуҷҷат дорад. 25 та бачо бо муомила савдои хуб дорад. мошин дар шаҳри Бухта аст. омада бинед мошин срочно кай. дӯстони азиз, 25 та бовар кунед, нархи арзон меша. бо ҳамирам камтар дига муомила меша. марама дар рақами 15 занг занед, маълумотша гиред.
Инам марамад бачо 32000 сомон Nissan Maxima 2004 бачо мотору секати дӯстони азиз бензин газ ҳардуш кор мекард дӯстони азиз сасянаш идеални бада бачо мотори вагония свети хеле металлики хушрӯб дӯстони азиз ина десен мошин солона документ кардагаса утилшам ҳаста 11 моҳига бачо ҳуҷҷат дорад 32000 сомон бачо срочна фурӯши ҳаста бу мақсад ки муомила савдо ҳам мешавад мақсад мошин дар шаҳри Бухаре ноҳия кушонӣ дорад. Ина марамад тамошо кунед. Дӯстони азиз, балнош пачкай, дискови айхидош. Мошин беруна ягон ҷо кор надорад. Десен тозака. Обшивкошам тозака бачо, 4 та электропакет, регулировка дӯстони азиз центра замок, чиғолакҳои фасон бачо. Хоб хаи коробка механика дӯстони азиз барои оборотгирӣ механикҳо зури бадан, андроидҳои дӯстони азиз пеш самбуфитушам зур. Ина дӯстон аз консонедор мошинча идеални. Ина марамад бачо. Ҳуҷҷат дӯстони азиз солона кардагӣ. Утил дора бачо, краскаш напана, балношам чотка дӯстони азиз мошинча. Ягон расход нарх я некси дӯстони азиз мошинча идеални сасена бачо. Ина марамад тамошо кунед. Мошин тозак бачо 32000 сомон мо мақсад ки муомила савдои хуб дора срочна фурӯши. Дӯстони азиз мотори сеяй мотори вагония мақсад соҳиб мега ай ҳуҷҷатча мақсад ки ба ҳазур мошин дар шаҳри Бухаре бачо срочна фурӯши дӯстони азиз тоқа мақсад суми холе карда алиш палиш хеле вариантҳо нест шахсоне ки мехарем мошина бинем бачо айпес бинем ва харидоги марамад срочна марамад дӯстони азиз 23000 сомон Opel Hatchback бачо 92 сол дӯстони азиз кузови мошин мега тозака срочна фурӯши 92 сол дӯстони азиз Opel Hatchback мотори 1.6 бачо коробка механика бензини холӣ дӯстони азиз мошин мега састенш мега бад нест сода дӯстони техпаспорт буд шудага аст яъне ки утилизация дорад мошин қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ яъне ки ҷиникулда нарша мега 23000 мега бо муомила савдои хуб мекунад мега срочна хадавои дӯстони содаи балношам бад нест хай ки мошин ягон ҷош кор дорад фақат ягон ҷош кор ва дӯстони камудиш главни ҳуҷҷат нархи мошин 23000 сомон бачо бо муомила савдои хуб дорад мошин қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ яъне ки ҷиникулда 92 сола бачо 23000 сомон бо муомила савдои хуб дорад дар рақамҳои поёмда занг занен маълумотои пурраша гирем марамад срочна ина марамад бачо 24000 сомон Opel Vectra A дӯстони азиз 11 моҳи дига ҳуҷҷат дорад утил кардагӣ аст бо главноча ки бензини холия газ задагӣ нест дӯстони азиз бензини холия Opel Vectra B яъне ки дути дӯстони азиз соли мошин 1995 сол аст 34 бензини холия мотори 1.6 простой коробка механика бачо сасяниш соза дӯстони азиз хадавои кардагӣ аст балнош дӯстони азиз пачка мошинчада ягон расход намекунад ягон сарапина мелиш дорад яъне ки хай бахайре нархшда арзанда бачо 11 моҳи дига ҳуҷҷат дорад дӯстони аз нархиш дастрас кати мондесиян срочна мегад пул дар кори мошинам муойка накарда видеоша гирифта мода роӣ кардан дӯстони азиз мо мақсад гап зада дар реклама мондесем дӯстони азиз мошин қарор дорад дар ноҳияи файзобод дӯстони азиз 24000 сомонӣ аст бо муомила савдои хуб дорад срочна фурӯши танҳо суми холӣ аст мақсад алиш намеша бачо салоншам тоза кард дӯстони азиз мушкил фақат мегирӣ ҳай мекунӣ мақсад ягон расход надорад якта рақамҳои тоҷикистон боло буда дуюмаш рақамҳои Россия васат дорад мошин бо инчунин люка дорад свети фасонак бачо свети асфални ина мара бачо Opel Vectra 24000 сомона бачо бо муомила савдои хуб дорад метавонед занг занед рақамҳои боло буда ва рақамҳои поён буда рақамҳои аста ва рақамҳои дастишон марама дига маълумотчо худтон гирем ина дӯстони азиз мошинчаи советский волгаи газ 310229 бачо мошини якдаста дӯстони азиз мошина ай автосалон вақташда гирифта гирдан мошин тозира бачо якдаст гардиса нархшам нархи дастаста бачо нархи беҳад арзон мудизан дӯстони азиз мошини эксклюзивни мошини бачо салони якдастаи истеҳсоли Россия модел дӯстони азиз волга газ 310229 бачо солош 1996 моҳи декабр дӯстони аз қариби 97 ҳисоб мекунад истеҳсоли Россия дӯстони аз пробегиш 32000 вообще кам гаштагай як даст гаштага дӯстони аз бензин газ дорад моторш 2.2 бачо утил дора фақат ки документош дӯстони аз буд шудагай дӯстони аз нархша ҳамагӣ
36,000 сомон гуфтесиам бо мақсади муомила савдои хуб мешавад. срочна фурӯши мошин тозака ягон хеле пусидаги мусидаги хеле задагӣ надорад. Мошин тозака нархи мошини 36 та бачо бо муомила савдои хуб дорад. Бовар кунед мошинорам ҳаста ки 100,000 85,000 меган. аса бу безевакоша хайки нарху арзон мегане ки дӯстони чиз дига чиай бу хай рафтахтон апери соҳибшон мегад бениҳоят мегад сасяни зура дӯстони азиз ҳамин маълумоташа мо рӯӣ кардам гуфтанд ки мошин мегад бо дили пурай. дӯстони азиз мошини қарора дар шаҳри бохта дар совхози Файзали сеюмда мошин тозаи ба 36 та марҳамат занг зани маълумотша. ина марамат бачо 18,000 сомон фав ҷили. дӯстони аз баъзеё ира мисол тангенам меган хай ай бо зудтарак шай фав ҷили бачо. дӯстони азиз 18,000 сомон аст бо муомилаи савдора мошин грузовая. дӯстони азиз срочна фурӯшия. солаш 2011 ай бачо мақсад ки мотор экарбай мошин қарор дорад дар ноҳияи Файзобод утилизация кардаги аст. фақат ки ҳуҷҷатош не ки бучидаги аст хай ҳуҷҷатои ё мақсад ки бисёра мешаванд бачо. и мақсад ки судишпоиш ҳам газу ҳам бензина меган соҳиб шуд. 2011 фав ҷили 2011 бачо 18,000 сомон бо мақсад ки муомила савдои хуб дорад. мошин дар ноҳияи Файзобод кадоме ки дар акро бошам хали мошинча муомила савдои хуб мекунад. 18,000 сомони марамат занг занед дар Файзобод бачо. рақамҳои дастшо дар пои видео мондагаст ватсапам дорад. дӯстони азиз мақсад бу хай занг занед чӣ саволе доред ои мошин ай соҳибшон фурӯсем. марамат лайкора дӯстони азиз мезанед бо навори ояндара ждат мекунем. ина марамат бардоро боя Opel Vectra тозаки хушрӯвак. дӯстони азиз амира соҳибаш мегӯянд ки мошинча мегӯяд бо дили пурай бениҳоят тоза мегӯяд. мошин мега як дастгаштаги аст идеални сасяне ягон ҷои пусидагӣ варид надорад бачо. срочна фурӯшӣ Opel Vectra A 1995 сол бачо 95 тоза мотори якшиши прасои бензини холӣ. дӯстони азиз газ мегӯяд умуман задагӣ нестай бензини холӣ. дӯстони азиз мошин мегӯяд солона документаш кадаги аст яъне ки солона пурра ҳуҷҷатам дорад. дӯстони азиз кузуфаш мегӯяд кузуф мегӯяд вабше тоза салоншон мегӯяд тоза кад. дӯстони азиз 4 чашка мегӯяд завазҳои ахираш бе ягон варид бачо бе ягон пусидагӣ бе ягон расход. утилам бачо ҳастай мақсад кадагае хадавоишам кадагае балношам мегӯяд пачка тупча. дӯстони азиз мошин қарор дорад дар ноҳияи Қубудиён ва фурӯхта мешавад бо нархи 32,000 сомон. ҳама якара гуфтем ки биё хай ҳолам арзонтар мон. мақсад гуфт ки мошин ганда қимат ғалидаги мошин мегӯяд идеални сасяне и хеле сасяне мегӯяд кам мондаги аст. мошина мегӯяд омада ай пеш бинанд вообще мошин мегӯяд арзандаи стоишае ягон расход мегӯяд умуман надорад. мақсад яксола ҳуҷҷат утил бално пачка бачо салон тоза балнош нав свечам седи хамилёни необычная мегӯяд зуи бадай обши мошинча мегӯяд ин нархда мегӯяд арзанда мегӯяд даже мегӯяд ҳамира 38 тамга мегӯяд меарзад. дӯстон аз обши мошин 32,000 сомон аст тозак будай бо муомила савдои худ дорад. мошин дар ноҳияи Қубудиён дар рақамошо марамат занг занед. марамат бачо 36,000 сомон Opel Astra 98 сол. дӯстони аз мошин 5 моҳи дига ҳуҷҷат дорад бачо. утилам дорад 4 та электропакет бачо бо кондитсионердор. дӯстони аз свети синий. дӯстони аз Opel Astra нахаду 36,000 сомон бачо бо мақсад ки муомила савдора хайки кам кам мақсад беруна кор дорад бачо. не ки 36 та бовар кунед нархи сос бо муомила дорад. марамат срочна. дӯстони азиз десен мошинчара дискакои Astra балношам пачка ямар бачо хайки мошина ки беруна кор дорад. десен дӯстони азиз сарапонош бисёри бадай обшивкош хай тоза ка бачо 4 та электропакет сиди салон. дӯстони азиз хали кожни чихол мондаги аст. дӯстони азиз коробка механика кондитсионер дора бачо торпедошам сӯза аки просто мошинда бо хайга мақсад ки меҳнат мекунӣ 4-5 моҳи дига мақсад ки ҳуҷҷата дар балношам бачо сӯза аки нами беруна бинешка бачо мошин кам кам мақсад кор дора. ина марамат дӯстони азиз не крилам кор доштае десен чизи аст хай мега обши мошин агар як обши красак не бо хуб мешавад не ки нархш нархи даста. дӯстони азиз мошин 4-5 моҳи дига ҳуҷҷат утил дора бачо 98 сол кондитсионер 4 та электропакет. нархи мошин бачо 36 та бо мақсад ки муомила савдои хуб мешавад. срочна фурӯшия мошин бачо дар шаҳри бухтара дар рақамҳои поёмда занг мезанед маълумоти пурраша ай
соҳибшон мегирем марамат сирошона 36 та бача бо муомила саводои худро марамат занг занед.